لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст тамошобинони азиз. влоги имрӯзамона аз хӯроки абед сар мекунем. хӯроки имрӯза абеди мо бургер қати картошка фрие. барои кӯдако овардем бургеру картошка фри. духтарам имрӯз хонадан бихатнояд баъдан ҷиян мама меҷабад бигем кӯдакои хӯрока чӣ қа нағз мебинанд. озир боша бо камтара картошка бирён мекунем. шавҳар мо бихатнояни рӯз барои ваё картошка бирён қати вай роғани гӯспанд қати ман хел роғана майда резашон кардаму баъдан сковородкада мондам роғано ки об шудан картошкаро андохтем то хӯрокмон тайёр шудана. инам хел помидору зелен ваёра дар тарелкамон мегирем барои дар сархона мебарем. влога то охиша тамошо кунен. тамошобинони азиз, дастгирия фаромӯш накунен. касоне ки обуна шудаги неста обуна шавен, яъне ки подписатсия кунену ба ёри дӯстонтон равон кунен то ки ба канали мо шинос шавад. картошка бирёни мо ҳам тайёр шуд. картошка бирёнам ба роғани гӯспанд кардем барои шавҳарам. ман роғани гӯспанда гӯштам нағз намебинам. барои шавҳарам кардем ба ёрам имрӯз бихатноян хонадан. ҳама каса бигем имрӯз оилавӣ дар хонаем. якҷоя мешинем бигем хӯроки абеда мехӯрем сарҷамъ. хӯрок тайёр шуд. ба мо иштиёи таом кадоми хурдестай ба ваё ҳам иштиёи таом. тайёрӣ ба хӯроки шома. хӯроки шом монда оши палавай тамошобинони азиз. анам хел сабзию ҳама чизаша ман тайёр мекунам. маҳсулотое ки дар ошон дар кора баъдан шавҳарам оша мепазандидем. влога то охиша тамошо кунем. дар охири влог музика мемонам. ба шумо тамошои бофароғат. хӯроки шомон тайёр шуд дӯстони азиз. оши палава ҳамаи хел дегиш қати дар тавақ чапа кардем бигем. ошмон ба роғани зиғир ба тамошобинони азиз. ба мо иштиёи таом кадоми хурдеса ба ваё ҳам иштиёи таом. влоги имрӯзаро дар ҳамиҷа ба охир мерасонем тамошобинони азиз. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо барои суханҳои хуб. шумо ҳастем ки канали мо пеш меравад. ҳамаш ба дастгирии шумо ай тамошобинони азиз. меҳмононе ки нав ба канали мо омаден хуш омад. ҳамаш ба дастгирии шумое ки дӯстони азиз мо 2000 шудем. раҳмати калон аз ҳамат бо як бор дига миннатдорам. худованди бузурги меҳрубон аз ҳамагитон розӣ бошад. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.